Барномаи сиёсӣ ва таҳлилии «Дидгоҳ». Дуруду салом ба ҳар яки шумо, бинандагони азиз. Дар барномаи таҳлилии «Дидгоҳ» Шавкати Муҳаммад бо шумо ҳастам. Тамошобинони азиз, мавзӯи имрӯзаи мо боз ҳам дар бораи интихоботи президентии Беларусия. Чанд мушоҳидаву пайгириҳое, ки дар ин чанд рӯзи баъди интихоботи Беларус доштам, мехоҳам дар борааш суҳбат кунам. Мардуми Беларус дар шароити монанд ба асри 20, бидуни интернет ва гоҳо алоқаи мобилӣ, бо паҳнсозии варақаҳо ба муқовимати худ идома медиҳанд. Эътирозҳо аз пойтахт ба шаҳрҳои бузургу кӯчаки ин кишвар кашида шудаанд ва полис кам-кам на танҳо контрол, балки нерӯи ҷисмонияшро ҳам аз даст медиҳад. Мардум усули то ин замон дар ҳеҷ куҷои дунё истифода нашудаи эътирозро пеш гирифтааст. Ба майдонҳо мерезад ва вақте полис ҳамла кард, пароканда мешавад. Дар ҳамин замон эътироз дар ҷои дигар шурӯъ мешавад ва вақте полис ба он ҷо рафт, мардуми майдони аввалӣ ба майдон бармегардад, ҳамон мардуме, ки пештар пароканда шуда буданд. Ҳамчунин ҷавонони Беларус бо қувваҳои ОМОН вориди хархаша мешаванд, то онҳоро хаста созанд. Аввалин ҳодисаҳои аз муқовимат даст кашидани кормандони пулиси ОМОН низ ба қайд гирифта шудааст. Дар шаҳри Светлогорск кормандони пулис, ки бинои ҳукуматро муҳофизат мекарданд, калтаку сипарҳои худро дар назди бино гузошта, пароканда шуда рафтанд. Як капитани пулис дар шабакаҳои иҷтимоӣ навишта, ки виҷдони ман акнун пок аст, милитсия бо мардум аст, ва ҳамин милиса тарки кор дар пулис кардааст. Мардуми Беларус бошад, ӯро қаҳрамон мехонанд. Қувваи асосии пулиси Беларус ба пойтахти ин кишвар ирсол шуда, дар манотиқ барои муқобила бо мардуми бапохеста қувваи камтаре боқӣ мондааст. Кормандони корхонаҳои зиёде ба корпартоӣ шурӯъ кардаанд ва аз баромадан ба кор худдорӣ мекунанд. Интернет дар ҳамин ҳол тақрибан дар тамоми кишвар қатъ шудааст ва хабарҳо аз дохили он бо нудрат, яъне бо мушкилӣ ва хеле дер мерасанд. Мардум аз бераҳмии ОМОН, ки дивонавор ба тазоҳургарон ҳуҷум мекунад, шикоят мекунанд. Шаҳри Брест, шаҳри бузурги дигари Беларус, ҳам ба яке аз марказҳои муқовимат табдил шудааст ва шумори эътирозгарон то рафт меафзояд. Дар аввалин рӯзи эътирозҳо, санаи 9 август, пулис майдони марказии шаҳр ба номи Ленинро баст, аммо тазоҳургарон дар кӯчаи пиёдагарди Советский ҷамъ шуданд. Ҳамлаи пулис ба тазоҳургарон ба занозании байни ду тараф тамом шуд. Мардум алайҳи гази ашковару обпошак ва норинҷакҳои садоии пулис аз сангу шиша кор гирифтанд. Фишорҳои хориҷӣ алайҳи Александр Лукашенко дар ҳоли афзоишанд. Бархе аз вакилони Парлумони Аврупо ва мақомоти Литва хостори ҷорӣ кардани таҳримҳо алайҳи Лукашенко шудаанд. Ҳоло рӯзи чаҳорум аст, ки мардум ба хиёбонҳо баромада, аз эълони расмии натиҷаи интихобот изҳори норизоиятӣ мекунанд. Дар тазоҳуроти осоишта мардум аз раисҷумҳури феълӣ Александр Лукашенко талаб карда истодаанд, ки ба интихоби мардум арҷ гузорад ва бо тақаллубкорӣ худро раисҷумҳур эълон накунад, зеро барандаи интихоботи раёсатҷумҳурии Беларус Светлана Тихановская аст. Коргарони даҳҳо корхонаҳо, чунон ки гуфтем, дар Беларус корпартоӣ карданд. Тибқи иттилои канали телеграмии Некста, ҳадаф аз ин корпартоӣ эътирофи Светлана Тихановская ҳамчун президенти нав, озодии тамоми зиндониёни сиёсӣ, баргузории интихоботи нав гуфта шудааст. Тазоҳургарон мегӯянд, ҳеҷ тағйироти сиёсиву иқтисодӣ дар ояндаи наздик дар нақша нест. мо аз таҳаммули ҳамаи ин хаста шудем ва ба ҳамин хотир корпартоии умумимиллӣ эълон мекунем. Барои ин моро наметавонанд боздошт кунанд. Изҳори норизоият ба таври осоишта. Шоми дирӯз Мария Колесникова, ҳамоҳангсози штаби Виктор Бабарико, собиқ раҳбари Белгазпромбанк ва аз мухолифони сарсахти Александр Лукашенко, ки айни ҳол дар ҳабс аст, зимни як изҳороташ аз низомиёни Беларус талаб кард, ки мардумро ба хотири талаби ҳаққи қонунияш, ба хотири дифои раъяш латтукӯб накунед. Колесникова гуфт, усули дигари мубориза барои дифои раъйи мардумро бо роҳи осоишта истифода хоҳанд кард, ки ҳеҷ низоме пеши онро гирифта наметавонад. Бояд Лукашенко ба раъйи мардум арҷ гузорад ва ба ин бедодӣ хотима диҳад. Талабро бинед. Тамошобинони азиз, дар интихоботи президентии Беларус ба иттилои расмӣ раисҷумҳури феълӣ Александр Лукашенко 80,8% раъйи мардумро соҳиб шудааст. Мақомот мегӯянд, 10,9% мардум аз Светлана Тихановская, рақиби асосии Лукашенко, пуштибонӣ кардаанд. Тихановская ва ҷонибдоронаш ба натиҷаҳои расмӣ розӣ нестанд. Мардум дар истгоҳҳову сари роҳҳо тасвираи 3%-ро овехта ва ё нависта бо ин мехоҳанд воқеияти интихоботро нишон диҳанд, ки дар асл Александр Лукашенко ҳамагӣ 3% овоз гирифтаасту халос. Это посыл нашему государству. Уйдите, мы хотим жить по-другому, пожалуйста, уйдите. И уйдите мирно, не надо крови. Иддае аз тазоҳургарон ҳатто ба 3% овоз гирифтани Лукашенко бовар надоранд ва мегӯянд, шояд 1,5% ҳам Лукашенко овоз нагирифтааст. Бо ин даъво дар хиёбонҳо сашка палтарашкагӯён якҷоя садо мезананд. Светлана Тихановская, рақиби аслии Александр Лукашенко, раис ҷумҳури Беларус, баъди эълони пирӯзии Лукашенко ва баъди ҳузураш ба идораи марказии интихобот ва райпурсии Беларус нопадид шуд. Баъдтар як изҳороти кӯтоҳи суолбарангезаш расонаӣ шуд ва гуфта мешуд, ки ин изҳорот дар Литва дода шудааст. Вы знаете, я думала, что вся эта кампания меня очень сильно закалила и придала мне столько сил, что я выдержу все. Но, наверное, я так и осталась той слабой женщиной, которая была изначально. Я приняла очень тяжелое для себя решение. Это решение я приняла абсолютно самостоятельно. Ни друзья, ни родные, ни штаб, ни Сергей никоим образом, на него просто не могли повлиять. И я знаю, что многие меня поймут, многие меня осудят, а многие и возненавидят. Но, знаете, не дай Бог оказаться перед таким выбором, перед которым оказалась я. Поэтому, люди, берегите себя, пожалуйста. Ни одна жизнь не стоит того, что сейчас происходит. Дети — это самое важное, что есть в нашей жизни. Уважаемые граждане Республики Беларусь, я, Светлана Тихановская, благодарю вас за участие в выборах главы государства. Народ Беларуси сделал свой выбор. С благодарностью и теплотой я обращаюсь ко всем гражданам, которые поддерживали меня все это время. Белорусы, я призываю вас к благоразумию и уважению закона. Я не хочу крови и насилия. Я прошу вас не противостоять милиции, не выходить на площади, чтобы не подвергать своей жизни опасности. Берегите себя и своих близких. Аммо даъвои изҳороти додаи Светлана Тихановская дар Литваро вазири корҳои хориҷии Литва Линас Линкевичос зимни суҳбаташ бо хабарнигорон рад кард ва гуфт, ки изҳороти Тихановская пас аз эълони интихобот на дар Литва, балки дар Беларус сабт шудааст. Около 7 часов мы не знаем, где она, какие обстоятельства. И, наверное, все-таки она была вынуждена принять это решение, покинуть страну. И приняла это решение приехать в Литву, потому что у нее есть национальная виза. И, наверное, этот выбор был единственно рациональным в тот момент выбор. Что там происходило во время этих 7 часов, трудно сейчас предугадать, я не буду этого делать. Но главное, что она сейчас как бы в безопасности, вместе с детьми, что очень-очень очень важно. И когда она отдохнет, и когда она уже будет возможно ей как-то что-то больше рассказать, она сама это сделает. Мы не будем ничего ускорять, никакие там события, просто это зависит от нее. Как она будет себя вести, что она захочет делать. Главное, что она сейчас в безопасности, поскольку у нас вся ночь была такая напряженная, мы не знали, нигде она, никак. И было, конечно же, не только мы, все тут были озабочены. Так что будем ожидать, как дальше будут развиваться события, не только по поводу ее, но и вообще события в Беларуси, которые сейчас, к сожалению, напряженности меньше там не стало. А какая реакция Литвы на ситуацию в Беларуси сейчас? Такова и реакция, что мы смотрим с настороженностью, с недоумением, и, конечно, мы разочарованы таким ходом событий. Если лидер страны считает, что выборы был праздник, да, то некоторые, может даже большинство чувствует, что они унижены и над ними посмеялись, то трудно найти общий язык здесь. И применять дальше силу, это, конечно, и как бы держать как бы заложниками всю страну, наверное, неправильный выбор. Люди, они все-таки достойны, чтобы их услышали, они достойны, чтобы их уважали, их мнение. И зависит, конечно, от многого, от их решимости, конечно, высказать это, высказывать это время, это мнение, но и, конечно же, от действий властей, поскольку они пока выбрали такой способ силы, вместо того, чтобы все-таки иметь какой-то диалог. Так что нам трудно сказать, но, конечно же, очевидно, что наша позиция должна быть консолидирована в международной арене, особенно в международных организациях, как Евросоюз, нужна какая-то коррекция отношений и должны быть какие-то политические последствия. Ага, какие меры воздействия? Я сейчас не могу сказать, что будет, но будем договариваться, но, наверное, вы согласитесь, что если что-то так свершилось, вот, должны быть последствия просто. И все-таки статус Светланы... Не исключая санкции, надо об этом тоже говорить. Еще раз, статус Светланы, на основе которого ей выдали визу. Так она гостит в Литве, национальная виза, да, гость со всеми последствиями, а как дальше будет пользоваться этим статусом или будет искать какие-то другие решения, это зависит от нее. Вы сказали, запись сделана в Ютубе в Беларуси. Да, не здесь. Чанде аз муҳаққиқон низ бо мушоҳидаи мавзеи сабти навор гуфтаанд, дар навори охире, ки пас аз эълони интихобот Светлана Тихановская бо лаҳни шикаста баромад кард ва худро заиф гуфт, аз дохили утоқи кории раиси марказии интихоботӣ хонум Лидия Ермошина будааст ва зери фишори навор сабт шудааст. Огоҳони дигар аз бадрафторӣ бо хонум Светлана Тихановскаяро баид намедонанд. Ҳоло дар Тоҷикистон ба интихоботи президентӣ омодагӣ мебинанд. Бояд санаи 11 октябр дар Тоҷикистон интихоботи президентӣ баргузор шавад. Имрӯз расонаӣ шуд, ки Рустами Эмомалӣ, писари раисҷумҳур, ки ҳам шаҳрдори пойтахт асту ҳам раиси Маҷлиси миллӣ, дар ҷаласаи муштараки ду палатаи парлумон гуфтааст, интихобот шаффоф мегузарад. Боз ҳам гуфтааст, аз рӯи талаботи конститутсияву қонун мегузарад. Инро чӣ хел фаҳмем? Ин конститутсияву қонуне, ки Рустам мегӯяд, чанд бор таҳриф шуду падараш бо таври нелегитимӣ ва худхондагӣ болои сари мардум ҳукмронӣ мекунад. Рустамҷон, ҳамин падарат ки пеш аз ҳар маъракаи интихоботӣ дам аз интихоботи шаффофу демократӣ мезанад, кай интихоботи мардумӣ ва озод баргузор кард? Ҳоло падарат дар 28 соли ҳукмронияш сарфам нарафтааст, ки дар харитаи Тоҷикистон ба ҷуз Данғара боз зиёда аз 62 ноҳияву 18 шаҳри дигар ҳаст. Тел ҳастми, тентак ҳастми, дар атрофаш ҷамъ карда миллатро шармандаи олам кардааст. Ҳамин тавр шармандавор 28 солро гузаронидем. Акнун худат, Рустамҷон, агар ҳамин падарату бо зӯрӣ дар курсии раисҷумҳурӣ нишастанаш набошад, аробакаши бозори Корвон ҳам намешудӣ. Агар мардак мебудӣ, баҳои худатро мешинохтӣ. Аз он рутбаҳои дурӯғини генералиту аз ин курсии нишастагит шарм мекардӣ. Як марди басавод бо истеъдодро медидӣ, шарм медоштӣ дар баробарат, ки ба ҳаққи ӯ ҷабр карда, ба ҳаққи ӯ зулм карда, ӯ дар кӯча, дар муҳоҷират кӯчарӯб аст, ту аз давлати падарат баҳра бурда ба ҷои ӯ нишастаӣ. Ҳамин мардигарӣ аст? Ҳамин пас аст ки мардум туро номард шиносад. Акнун дам аз интихоботи шаффоф задан ба ту расид. Ба ту ҳам ёд дода истодаанд, ки чӣ гуна ба рӯи мардум туф кунию дар ҷавоб мардум ташаккур гуфта шукрона кунад. Аммо ин бозии шумо аз модда мондааст. Ин бозӣ балои ҷонатон мешавад. Бо истифодаи таҷриба аз интихоботи президентии Беларус бояд ин дафъа агар як кам ҳамин обрӯи набудаи худро ҳифз кардан хоҳед, агар хоҳед ки интихобот озоду шаффоф гузарад, як бор ба мардум ҳақ диҳед, ки интихоб кардаашро ба курсии хидмат нишонад. Вагарна ҳама даъвоятон фиреб аст, дурӯғ аст, зулм аст ва рӯзи ба сари Лукашенко омада шуморо интизор аст. Ин буд барномаи имрӯзаи мо. Барои пайгирии бештар аз барномаҳои мо лутфан ба шабакаи ютубии Паём ТВ ва канали телеграмии мо обуна шавед. Ташаккур ба шумо, ки ҳамарӯза моро пайгирӣ мекунед. Танҳо давоми дирӯз ба шабакаи ютубии мо 300 нафар обуна шуданд, ки пеш аз ҳама миннатдории гурӯҳи эҷодии Паёмро ба якояки шумо мерасонам. Танҳо хоҳиш ҳамин аст, ки баробари тамошо пахши тугмаи лайк ва зангуларо лутфан дариғ надоред, то дигарон низ бохабар шаванду навори моро тамошо кунанд. Дар паноҳи Аллоҳ бимонед. Хайр, то рӯзи дигар. Барномаи сиёсӣ ва таҳлилии Дидгоҳ. Дар фазои сиёсат садои ҷадид. Радиои Паём. Илм, фарҳанг, навид. Радиои Паём. Машварат, баҳс, гуфтушунид. Дар тамоми дунё рӯи расонаи интернетии радиопаём.нет.